Assalomu alaykum. Tamomi shahrovandon Jumhuriyat Tojikiston. Tamomi qishri jomiyaи shahrovandӣ, muxolifon, муборизон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. имрӯза мавзӯи мо огоҳии партизанои соҳибкор ки аз дохили ҳамун Ҷумҳурияти Тоҷикистон бисёр соҳибкоро моро муроҷиат кардистанд ки асосан партизанои соҳибкор ба кормандои андоз ҳам хеле мавзӯъ монде. мо пеш аз ҳамин мавзӯе ки ман сар кунам ҳамин баҳса сар кунем якта цитата мегӯям. Цитати Фредрих Бастия буд. ҳамун мегуфт ки налог это грабеж по закону. ҳамун диктаторских странах мегуфта. андоз ин яке аз ғорати мардум ба тариқи қонунӣ мешавад. баъд боз Ҷорҷ Карлин мегуфт ки цитат: знаете, как я описываю экономические и социальные классы в этой стране США? мегӯяд верхний класс ҳам боло одамое ки знаете, как я описываю экономические и социальные классы в этой стране амрикое мегӯяд медонем ки ман чӣ мефаҳмам экономически вазъи иқтисодии қишри ҷомеаи миёнаҳол баландро аз чӣ мегӯяд дар ҳудуди давлатҳои чӣ иёлоти муттаҳидаи амрика. верхний класс держит все деньги. аммо болонгиҳо ки пулдоранд ку боё ҳастанд, боёи сохтаи ҳукуматӣ ҳастанд, ҳамаи пула дар дастшон нигоҳ медоранд. не платит ни цент налога мегӯяд. ягон сум худшон налог намеспорад. ам қабилаи клани Эмомали Раҳмон ягон сум налог намеспорад. цитат ман перевод кардистам. И теоретически бояд ҳам фарҳанги дониши соҳибкории баланд бадорем, соҳибкории партизана бояд баланд бадорем. верхний класс держит все деньги, не платит ни цента налогов. мегӯяд ягон сум ҳамун сатҳи болоии ҳамин касе ки ҳамун қабилаи ҳамин ки дар сари қудратам бизнесҳои захват кардан копейки налог намеспорад. мегӯяд средний класси платит все налоги. ҳамин соҳибкорое ки асосан дар бозори Корвон, Султони Кабир, тамоми бозорҳои ино средний класс мешавад. ино роҳбари ҳамун бозор некун средний класс мешавад. ино 1010 магазин дошта бошад. ам намедонам бисёр бизнесменот ин фароз намедонам ин компанияое ки ҳай ҳаминои худшонда тааллуқ дорад, оилаҳошонда мармари ҳарчи кушодастанд ку ҳамун компанияи Рустаму ҳамун кругош кушодастанд, анао копейки намеспорад. соҳибкорои миёна ҳама пула спордан мегирад. ҳамаи соҳибкоро бозоррода намедонам экспорт мекардаги ягон чиз, ворид месохтаги ягон чиз, камаскати мошинкати ворид мекунад, ҳамо фақат налог меспорад. мегӯяд ё ҳамаи налога ба дӯши ҳаминоа средни одамое ки асосан дар бозор Корвони ҳама магазино кор мекунанд, точкаҳо дорану мефурӯшанд. анамуно асоси налога ҳамуно меспорад. мегӯяд ҳамин налогови система ҳамунода держится мешавад. а бедняки тут чисто для того, чтобы наводить ужас на среднего класса. а камбағало барои чӣ? ҳамун давлатда дар кор, барои давлати ҳамин диктатор, ҳамун ки барои тарсондани қишри миёнаҳол. ҳамун касе ки налог спордестай ку бизнесменои миёнаҳола барои тарсондан камбағал мешифта, кор накунӣ ғамд метем, камбағал меши, гадо мешифта, ора нигоҳ медоранд ба пеши ҳамон бозоррода то мехӯронанд. ҳам камбағалоро то мехӯронанд ки аробакаш, камбағал, либосҳои дарунӣ специально то мехӯронанд ки дига соҳибкорои қишри оддии бозор дида ора тарсад ки рӯзи ман ҳамин бори нашавад. ин тарсондани политика будай, системи политически анам хеле кор мекардай. Чтобы он продолжал приходить на работу, ҳамин чтобы ҳамун камбағал омада кор кунаду
соҳибкори миёнаҳол барои налога споридан ҳамора дида камбағалора муҳоҷирора аҳволаша реклама мекунанд, муҳоҷирои хеле аҳволаш бад, шароитиш бад, у бизнесменое ки дохил даҳанд средний класс вот метан пулки штоби анами ҳолатда наафтанд. Но асоси налог системаш ҳамон қишри миёнаи соҳибкоро ки бозорода кор мекунанд, намедонам оптом торговӣ мекунанд, лекин главни ҳамон давлата доштагӣ ки аксал худшон ҳам фирми Фарроз, фирми намедонам Орион, Порион, пурраи фирмаҳошон 1000-2000 фирма доранд ку уо намеспоранд. уо нашуд анамон қишри миёнаҳоли соҳибкор держатса мекунанд. фаҳмидем? И теорияи Джордж Карлин буд. фаҳмидем? Джордж Карлин американец буд, один из яке аз одамои бойтарини дунё ҳисоб мешавад. баъд Нелсон Мандела теория дошт. Нелсон Мандела аксар мешиносем, ин яке аз сиёсатмадорҳо ҳаст африкои табор, барои озод шудани ҳамон давлати худаш аз аморати англичано хеле мубориза бурдагӣ, но дастигнут кардагӣ барои демократии мутлақро соҳиб шудагӣ. Ҳамона мегӯяд ки не стоит ждать, что люди, лишенные права голоса, продолжит платить налоги правительству, который никак не отвечает перед ними. Не стоит ждать, что живущие в нищете и голоде смогут платить правительству и местным властям чрезмерно высокую квартирную плату, баланда, свет, газ. На нас держится сельское, на нас держится сельское хозяйство и промышленность. Мы обеспечиваем работу рудников, добивая золото, уголь, алмазы. Мы работаем на заводах и фермах и получаем за это мизерные зарплаты. Почему мы должны и дальше обогащать тех, кто наживается на нашем поте и крови? Нелсон Мандела мега. Фаҳмидем? яъне ки тоҷикишда интизор нашавед ки мардуми аз ҳуқуқи овоздиҳӣ надорем ки шумо ҳамин Эмомалӣ Раҳмон вибора худаш мегзанонад ку аз ҳуқуқи овоздиҳӣ маҳрум кардаги ҳамаи шуморо, чӣ соҳибкору любойта маҳрум кардаги. ба ҳеҷ ваҷ ҳукумате ки дар назди шумо ягон чида ҷавобгӯ нест, ягон чида ҷавоб наметад, ответ наметад, игнорировать мекунад, чӣ ҳамун ҳукуматаш, чӣ определёни одамое ки худчон сохтагиам беринда бировардагиан оппозиция игнорироватон мекунад. Мардуми оддия сатҳи оппозициятам соҳибкортам ягон киса гӯш намекунад. ягон вақт ба ҳеҷ ваҷ ба шумо ҷавоб намедиҳанд, аз пардохти андозро идома медиҳанд. шумо пардохти андозро идома диҳед, барои он ки ӯҳо на пеши шумода отчёт метиҳанд, на пеши шумода ҳисобот метиҳанд, на ҳаққи шумо озоди галасаванӣ доред, ҳеҷ чӣ надоред. лекин интизор нашавед ки шумо бо ин роҳи налог споридан аз камбизоатӣ, аз ҳамин бебарқӣ, гуруснагӣ ай ҳама чӣ озод мешед. Не, озод намешед. онҳо шуморо ҳамихел нигоҳ медоранд барои он ки шумо платит карда рафтан гиред. оё шумо розӣ ҳастед ки мега оё мо мардуми коргару деҳқон ки соҳибкор шудем саноаткунонии давлату миллатро дастгирӣ мекунем. мо корхонаҳоро ба кор меандозем, тилло, ангишт ва алмос ҳосил мекунем ва заводу фабрикаҳо кор мекунем ва барои ҳамаи ин музди ночиз мегирем. мега соҳибкор, чаро мо бояд сарватмандонро ҳамун соҳиби вазифа будагиҳора ки аз арақу хуни мо фоида меоранд бо бойтар, ғанитар гардонем сарвату давлатшон? Зачем? барои ҳамин имрӯз бояд ҳар як соҳибкоро монда ҳамин чизое роӣ карданд ки ман шумода бугум рости гап иёра ман ягон чӣ намекунем. рости гап соҳибкоро безор шудагианд ҳамин налагавико.
соҳибкорҳо ҳам уже партизан шудагиянд ва соҳибкорҳои боқимондаe ки дигар ҷоҳода ҳаст бояд партизаниро ёд бигиранд, гирду ҳамо атрофта ҳама соҳибкори партизан шавен, амал кунен. Идея пешниҳод каллатонда меояд. ҳамон пуле ки метен ҳамон коргари налог да, ҳамон пула намедонам ягон чи бикуниш қаватишда монуш ягон чи бикун, ҳама пулотон пуле ки метен ҳамашта калими партизан нависен, намедонам партизани тоҷик бинависен битен, ӯ мехонад ки пула бигирад, дилшон бизанад. Пула намедаронанд ку, намесӯзонанд ку, пула дӯст медоранд ку, дӯззо фаҳмиден, ғоратгаро пулда партизан нависен. ин ҳами идеяи соҳибкоро аст. соҳибкоро мегӯн ки пулда партизан менависем ё амот не сечае мегӯяд. верхний класс держит все деньги. Ҳамо авлодои Эмомали Раҳмон ай налог озод карда ҳама пул дастшон даҳед мегӯяд. Не платит ни цен налогов мегӯяд. Ягон налог платит намекунам пато мегӯяд. средний класс ҳамон соҳибкорҳое ки аксар бора ворид мекунанд, коргарда ҳама кора пеш мебурдаги соҳибкорҳои чаққон мегӯем ку соҳибкорҳои муваффақ. средний класси платит все налоги, делает всю работу. ҳамаи кора ҳами средний класс мекунад мегӯяд. А бедняки ҳамон давлатда мегӯяд, ҳамин камбағало барои чӣ? А бедняки тут камбағало дар пеши ҳамон бозору чиҳо барои ҳамиқе ки чисте для того, чтобы наводить ужас, чтобы тарсонанд ҳамон средний классе ки кор мекунанд ку мотор, двигатель, соҳибкорҳои чаққона барои тарсондан через камбағалоро бисёр нишон метаҳанд телевизорҳода мегӯяд тагон наводить, чтобы ужас на средний класс, чтобы ӯо платит кунанд. Фаҳмиден, чтобы он продолжал проходить на работу и платил налоги мегӯяд. Джордж Карлин ин соҳибкор буд дига. ҳамин одамо ҳамона идеология гирифта мода равон кардагӣ. нестои ҷдад мегӯяд, иш уже андозгирои ҳаромхӯрода вобаста кардагиянд. нестои ҷдад намедонам кланои Эмомали Раҳмон да тааллуқ дорад, чи дохилишда чи берунишда, любой касе ки ай мардуми оддӣ пул мегирад, ҳатто ӯ лидери оппозиция бо, любой кас бошад анамон да тааллуқ дорад. нестои ҷдад, что люди, лишившие права голоса, платить налоги правительству, который никак не отвечает перед ними, не стоит ждать, что живущие в нищете и голоде смогут платить правительству и местным властям чрезмерно высокую квартирную плату. На нас держится сельское хозяйство и промышленность. Мы обеспечиваем работу рудников, добивая золото, уголь и алмазы. Мы работаем на заводах и фермах и получаем за все это мизерные зарплаты. Почему мы должны и дальше обогащать тех, кто наживается на нашем поте и крови? Нельсон Мандела из Хоншовардага. Фаҳмидена? Барои анамин амал кунем, бародарои ман. Амал кунен, аз назар гузарон, муайян кун, амал кун. партизанӣ, озодӣ, партизанӣ, зиндагии хуб, партизанӣ. ҳар як кадом тоҷике ки инами 118 нафар тамошо дорӣ, чи авангарди касе бошӣ, ҳама ки набошӣ бародари, касе мухолиф бошӣ, мубориз бошӣ, касе бошӣ бародари, муҳоҷири, ҳама бародари, ҳамаи ту бояд дастойна зиндагӣ кунӣ. Дастойна медонед чӣ зиндагӣ кунӣ? апа хоҳари ку ту бояд дастойна зиндагӣ кунӣ. ту бояд зиндагии арзанда дошта бошӣ. Дига ҳичи. 5 завод дорӣ, 5 заводи тилло дорӣ. Ҳамина фикр кун тамом ту. Куҷоя мешинӣ ку? Бугӯ ман 5 заводи тилло дорам. ҳар як одамое пайдо мешад ки ҳоли бо определёни гурӯҳу намедонам мухолифое бо мегӯяд ки пул дода ман шуморо паддешка мекунам мега. Иёрам бовар накунем ки мерад дуздии ресурс ба. Бо мегӯям партизано. Партизан доно бош. Партизан ҳушёр бош. партизан хобуд набарад. Шабу рӯз дар ресурса фикраш буд. Зиндагии хуб дар ресурс аст. Зиндагии обод дар моддаи 13 аст. ҳамаи кор дар ҳамун аст. ҳамаи зиндагии ободат дар ҳамун аст. ту бояд ан ҳамуна қапӣ. сах қап дандонат қатӣ биқаб. ранге ки кисада пул дорӣ ку анамун пулут борӣ биқаб. ӯ пул коғаз аст. ӯ ресурс аст. ӯро ҳастӣ додастида. ҳастие ки ту дӯстиш медорӣ,
ана ҳамун дод астда ки ту дастойна зиндагӣ кунӣ. чӣ ба ҳози як қиёмат урусҳоро роӣ кардам дар тоҷикистон. 50,000 уруса шаҳрванди тоҷикистон дода Эмомали Раҳмон. медонед шумо барои чӣ 50,000 дода? худтон фикр кунед. дар мақомотҳои милисияда коргарои милисия бошад, коргари андоз, коргари прокуратура, коргари суд, коргари амният, коргари вазорати мудофиа. дар ҳамин корхонаҳода амода гражданство дода мегиранд корда, ӯҳо шуморо бо тоза мекунанд. хуҷаино уже дуромад фаъолиятон. ишам шумода огоҳия. ягон вақт ягонта нагӯ ки намедонам авангард, ягон солдат, ягонта нагӯ ки иззат намедонам партизано ҳамата фикр мекунад. ҳамата тамоми категорияи инсони ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамин поёнаш то болоша фикр мекунад. ҳамара фикр мекунем. ҳамидин бедор шав партизан, амал намо партизани соҳибкор. ҳар ҷое ки мантақа, ҳар корхонае ки партизан аст, бедор шав, амал кун. амали ту натиҷа медиҳад. записа 121 нафар тақсим тамошо дорӣ ку тақсим кун, натарс, тақсим кун, рӯй кун. ин канал ягон чи нест, лайк мон намедонам, тақсим кун, тамошо кунанд мардум шор шавад. бахилӣ накун, рӯй кун, барои якта дига тоҷикат шор шавад. дига барои ягон чи нест ин записа инструксия боим истифода ба. ҳар як чабин, ҳар як инсон, ҳар як категория ба отдельно суҳбат кардагӣ. ҳар як қишри ҷомеа ба гуфтагӣ. бедор шав, дига ғуломӣ ба нафт. дига намедонам нони хушрӯ нишон тедага, нони хушрӯе ки дар нашинем коғаз бони сафед ҳеҷ чи надорад ку уда бовар накун дига. хокуда бовар кун. хокуда гандум мешинонӣ ку як хушаи гандум як қиёмат метад. анамуда бовар кун ту. ҳастида бовар кун. ҳастие ки ҳақ бори гап мезанад бовар кун. дига ягон чида бовар накун. ин дунё уқа дунё нест. ин дунёда омадӣ бояд хушрӯ зиндагӣ кунад тоҷик. наход тоҷик вечна проблема қати зиндагӣ кунад. наход зани тоҷик муҳоҷиратда зиндагӣ кунад. наход зани тоҷик танфурӯш шуда зиндагӣ кунад. ин чӣ аҳвол аст? ин чӣ рӯз аст? ман намедонам. ин хелӣ ин чия? зани тоҷик дига миллатда рафта хушомад кунад ки мо да ёрдам кунем ки ҳуқуқҳомо вайрон шудестай. мардои мо мард не. дига мо чикор кунем? зани тоҷик буромада ай дига миллат аврупои амрикода буромада митинг мекунаду мегӯд ки мардои мо дига мард намон. шумо мо да ёрдам кун бугӯ. ин чие? чӣ миллат аст? ман намефаҳмам ира. хотири ҳамун янгахест. партизан шав, дилида вуҷудуда шав. дига ягон чи накун. мо да нагӯ партизан шиданта. каналҳоя тақсим кун, амал кун. хуҷаини ноҳия ту бошӣ. соҳибкори ҳамун ноҳияӣ. бизнесҳои ноҳия ва мардумата бизнесмен карама тур бояд соҳибкори ҳамун ноҳия бошӣ. ту бояд курироват кунӣ. дига кас не. раиси налоги шайко ҳамун минтақа бошад. сардори милисия ҳамун минтақа бошад. прокурор аз ҳамун регион бошад. судя аз ҳамун территория бошад. ҳукумат аз ҳамун территория бошад. барои чӣ? барои он ки давлатҳои пешрафта, касе ки соҳибкор аст бисёр давлатҳода гаштагӣ, ҳамат медонӣ ки давлатҳои пешрафтада ҳама штатиштан хела. ягон кас ай дига ҷо намебиёяд. ягон кас барои ҳамин омада ягон проверка намедонад, ягон кор шакара рафтан биёя мебиёяд. меҳмон бори мебиёяд. ҳаққи мардума кипиш дохтану ида шӯру андохтан надорад. нестиш мекунанд ҷошда партизанош. ҳар як манотиқ партизан дошта бошад. партизан бояд конститутсия ба ранги ҳамин давлатҳо ҷо кара шавад. дестабилизатсияи мардуми оддӣ қишри ҳукумат қати партизан нигоҳ медорад. ранги ҳамин давлатҳо любой ча нархаш мехезад, партизаношон пагашда ҳамин гулошон мемонад, накленкоишон мешазон пушти мошина, любой кор мекунад, пагашда митинг мехезад. барои чӣ? барои ки партизанӣ аст. ана ин аст зиндагӣ. ана ишам ёфтем мо тоҷико. мо намегӯям ки ё ки мухолифои касе ресурс ё вобастагӣ доранд. хона додагианд, дар додагианд, пул додагианд, шароитиш кара додагианд, документшон додагианд, мераванд миёянд эсӯ дамгирӣ мераванд. дига революсионерои қаторӣ, революсия ҳамон соҳибкори қаторӣ ҳаминҷадам азоб, революсиони мухолифи қаторӣ ҳаминҷадам азоб,
همین مهاجر مهنتی قطاری روسیادان азоб کارگری عادی قطاری چی افسر چی سالدات چی نمیدونم همون تو پالکونیک همون چیو همون کارگری اساسا کار پیش میبردگی ها ای دیگه منطقه ها همون تمام استرکتورای مقامات حفظی حقوق تمام حکومت همش در عذاب فقط همین 4 گشنه که آورده خودشون موندگیان همه ایجاد آدمای خودشون گیده تا 8-9 هزار آدم همونا زندگی دارن یه پاتا اینان ما و تو زندگی دارن و ای کسای ما و تو زندگی دارن من لوبای خیمه میره اینام من زندگی دارن اینام من این میجد آمدگی های دروغ نو اینام تاجیک رئیس خودش اعلام کرد دکومنت گرفتگی های اینام تو مخالفه که این میجد شتگی مخالف رایدوایی کو اینام تو انامون دا دکومنت دادگی هم که انامین تو سستف همون دا تیفر برمیداری تیفر اینم 127 باش دیگر 126 آدمی یا 27 آدمی تو برای انام قود دا دکومنت دادگی زن و فرزندش دادی فهمیدی ترا فریب کردگی ترقی باید مردمی من دانا باشد من دیگه این مردم رو نمیخواهم که بیسواد باشد مردم من باید هوشیار باشد دانا باشد همه چه چت آنالیز کنه حقش طلب کنه حقش قانونی طلب کنه از لوبایش لوبای کسی که حقش ویران میکنه من انم خیلی ملت میخوام ملت میخوام که برش داریم تاجیکا دید کو نگود که تاجیک خیلی سلابینه و یا خیلی بگیره دو کتفش بگود که دبری من میسیم قطعی میرم لوبای جاده بود من هم خیلی تاجیک میخوام من هم خیلی ملت تاجیک میخوام تاجیک حرفی ته تمام بس ملت کشی بس نمیدونم همه کاری که کرانم یا کران بس هست همین کار یا نه خیچون کران خیچون ایکو مورا کشتن خیچون فرزنداشون ایکو دخترای مورا زنای مورا تجاوز کردن فرزندای خیچون با خوجه‌هاشون تجاوز میکنن من ایره دیدگیم چشم قطعی دیدگیم وار میکنی این همه این ایده دنیا خیلی چیه کو بمیرن توب میخرد دنیا فهمیدی دنیا توب میخرد برای همین هر یک کدام تو پارتیزان شو پول بنویس پارتیزانی تاجیک آمد آزادی تیوی تقسیم کن می بیاید نالوگ نویس کروپسیونر نالوگی فلان منطقه نالوگی کاروان کروپسیونر فامیل نامش نویس زهری تنت شود نویس پارتیزانی تاجیک نویس بتش پولور در نشته قشکون بتش فهمیدی کاروان دای نمیدونم هر منطقه سوخت و خطلان و بدخشان و زرفشان تمام ایجاده پارتیزانی تاجیک نویس اما بتش خانت سوزد کروپسیونر نویس خانت سوزد کروپسیونر حرامخور نویس پارتیزانی تاجیک سلام نویس رویش کن بتش همه چی ده نویس پارتیزانی تاجیک آمد نویس ما از تو بیزار شدیم امام علی رحمان قطع اولاد نویس پارتیزانی تاجیک نویس بتش پول توب میخرد دیوانه بشود لوبای جاده بیند پولکو یا دیوانه شود گم شو کلم امام علی رحمان از سری ملت ما نویس آمد پارتیزانی تاجیک نویس بتش گم شو کلم امام علی رحمان قطع 7 پشت 7 اولاد نویس پارتیزانی تاجیک نویس بتش عمل کن انا کوری یا پول نمیدارونه میفهمی شما یا برای یا پول همه چیه او پول اینمین زن و فرزند هم بالا میستدی یاده پول ده نویس بتش عمل کن این دنیا عمل طلب میکنه من بعضی برنامه های میبینم زنی تاجیک رفته ارگانیزاسیون خارجی ده رفته التجا میکند گریه میکند من همچون تاجیک ناموسم عذاب میتد میدونی شما ما مرد نداریم که زنی تاجیک رفته ای دیگه جا آزادی طلب بکنه ما دا کی آزادی میارن ما دا خود ما آزادی میاریم من شما را میگم یگان کسا گوش نکن اینمی کانال گوش کن عمل کن که خود میبینی نتیجه شهر و ناحیت و کوچت دا میبینی ازمینینیه همین اینمی کانال ایکو تماشا کن عمل کن شهر و کوچت و ناحیت دا ازمینینیه میبینی صاحب کار هم باشی لوبای خی کاتگوریا باشی عمل کن این تنها برای مردم ساخته شدگی برای زندگی تامین کردن مردم ما ساختگی انا این پروژه پارتیزانی این پروژه‌ای که تنها با منفعت مردم ساخته شده است دیگه بر منفعت یگان کس نیست با منفعت وظیفه هیچ چی نیست ایجاده تنها با منفعت مردم با منفعت شما اینم 136 نفر باشین لوبای کاتگوری دخت دارید
любой тама огоҳ мекунад, авангард тама огоҳ кардагием ки нарав ки мекишанд киштан, солдатам огоҳ кардагием ки нарав ки мекишанд. шумо ҳама чи худтон бихонем кам кам. налог там мегӯм ки трам дар кор нести, трам пула бурда додаси, трам зачем ты? Ты ҷамъ куна ки ҷамъ кара, ты да ҳамин намедонам ҳамун як кас да пул оварда додан гирад, ҳама сиру асрота медонад, баъд ӯ да дар кори ты дар кор нести. зиндагӣ кунем, натарсем, пеш равем. пешравӣ талаб мекунад ҳаёт. фаҳмидем? бас кунен хушомад кардана ҳар кида. барои коғаз намедонам, коғази гурезагӣ намедонам, ҳарчи метарсида бо хушомад ҳам накунем. бас кунен тарса бас кунен, компроматошона бигирам, мезадагӣ ҷошона бизанам, нисбати любои дошта бошад. фаҳмидӣ? ман тара мегӯм, сохтӣ мегӯӣ, ранги хичон любой киста мегӯм ку и биз ира и тари мегӯд ку чорта ҷамъ мешаванд, ҳам тари ташкилит мекунанд ку тара майку мегӯӣ, сохтиш мегӯӣ. чӣ мегӯӣ? мегӯӣ ошкор бугӯ ки сохтиш ту бугӯ. ҳама чира чӣ кор мекунад? ҳеҷ кор кара наметавонад. рӯи очаш сиё, ду рӯз гап мезанад, дигар гапиш банда ки туфлиш дар намегзарад гапо. фаҳмидем? ҳам красовкаш гапиша гӯш намекунад. ура шумо гапиша гӯш мекунед, ҳам янга гапиша гӯш намекунад. ура янга пул биёр мегӯяд, фиреб кун мардумта пул биёр мегӯяд. шуморо мебурояд, фиреб мекунад, пулотона мегирад. любоиш натем пул мул, ягон тишда натем. навис рой кун, соҳибкоро нависен, рой кунем пулда. фаҳмидем? ҳар як қадоми шумо пул қати ёро девона кунед, пул қати вайронаш кунед, пул қати ҳуҷум кунед. пулошонда нависен. диктатор Эмомалӣ Раҳмон навис, пулда навис. Эмомалӣ Раҳмон диктатор навис. любой чи навис, рой кун. любой чи, любой амал кун. пулда навис. партизани тоҷик, Озоди ТВ навис, бутеш. 5 сум як рӯзда намедонам 10 бор харид кунӣ мери. намедонам як рӯзда мумкин ки як ҳафта намедонам дастеда агар топ тимагар мумкин 500 ё 1000 як рӯзда мумкин 500 400 200 сомонда харид мекунӣ. опши 200 сомона, например купюраҳои 10 сомона 20 сомона, ҳамуна 100 сумуш тақала навис, рой кун. 100 суми дигараш хеле чимо тозамон майли. ҳамин ягон ҷо харид кунӣ рафтӣ ку, пулит бошад, агар 10 дона купюра дошта бошӣ, аз 10 дона купюра 3 донаш нанавис, дигарошна нанавис. ҳамун пула ҳаракат кун, битеш. вақте ҳамун кашилёкта кишоданда, намедонам 100 пул гирифтанда, ҳамун пула бигир, ҳамунра битеш. хеле пулта бинӯ, ҳамунра битеш. бир рава. фаҳмидӣ? хе тоуш де. то ранги валӣ чӣ кор мекунанд ку, анам тариш бикун. фаҳмидӣ? тоуш де. анами хе ёро мешиканӣ. фаҳмидӣ? партизани тоҷик навис. партизани тоҷик озодӣ меёрад навис. партизани тоҷик ресурс мардумӣ мешавад бугӯ. партизани тоҷик озодӣ мехоҳад бугӯ. аз ғуломӣ озодӣ мехоҳад партизани тоҷик. коррупсионера номша навис. коррупсионера номша навис, пул талаб мекунад ку амра номша навис, гайя любой касе бошад. номша навис, коррупсионер фалончӣ, ноҳияша номша навис, хонат сӯзад навис, партизани тоҷик салом навис. аз номи партизани тоҷик салом навис. битеш. ҳам пулта тайёр кардам. он ту медонӣ ки ҳам пул мегирад, гайяи определёни ҷода, намедонам налога рӯзе дорад ку, рӯзишда меояд мегирад ку. любоеш ки пул мегирад, налогшай рӯзиш меояд мегирад, ҳар ҳамун рӯзои муайяншай, ҳамун рӯзда доля метӣ ту. анамун рӯзда навис. пулода тайёр кардам, он битеш. баррава. любой ҳамун бозори намедонам, ҳамун минтақада налагавӣ ки азоб медодагӣ, ҳай анамунҷада пулотонда соҳибкоро нависем. ит пулта иддате, ит пулта иддате гами чав задан бигирад пуло. ӯ шарманда мешавад ку. ҳама пулода номушай коррупсионер ифта. коррупсионери ҳаромхӯр ифта. ҳай ку анами хе ёро мезанӣ. ё чӣ ба мора пулода дору мекунану мансабдорое меқапан, одами нодаркорӣ подстава мекунанд. ё аммо ҳақ надорем, ёро анам хеле мекунем. пулда номошона менависем. падарлаънатоя. ҳамин пулда номошона менависем, ё пус рӯи дунёда пулто мехелад ку бачаҳо медонад. о ҳаромхӯраи хиёнаткори давлатай, дизди миллатай мега. дизди миллат навис. дизди миллат, хоини миллат навис. номиша навис, хоини миллат.
бас кун ғорати мардумро навис, партизани тоҷик навис, пул да навис, битеш. фаҳмидӣ? лабойхе идея придумат кун. ҳамат идеи нишидести, ҳамат бедор шидести, ҳамат пеш рафтости, ҳамата ҳурмат мекунам ман. бовар кун. даже ҳатто инамин любой чим бугӯян ку ҳурматтон мекунам. ман барои мардум хестагӣ, ман гуфтам. ман танҳо барои мардум хестагӣ, барои ягон чи не. ман гуфтагим, манда на звани, на ҳеҷ чи даркор набуд. ман просто барои мардум хестагӣ. тамом. мардум бояд зиндагӣ кунад. зиндагӣ сохтани ман мардумам да. дига ҳеҷ чи. зиндагии сохтаниам ки ҳамун мардуми ман хушрӯ зиндагӣ кунад. оё наход моро худованд офарида бошад ки ҳастӣ бахшиш ки ман номаша гирифтам бо ҳастие ки мана офаридааст. ман ҳамахез дунёда омада бошам, ҳар кадоми маву то бояд ҳамахез дунёда омада бошем. не, мову туро ҳастӣ ҳамун таваллуд кард, ҳамун шири модаромо буд, ҳамун модаромо моро шир медод. агар намедод ҳамун шири модаромо қоқ мешид, мо мемурдем ҳамҷада. ҳастӣ ҳамун вақт придумат кард, ҳама чиз дод. мо просто хоб будем, хоб. моро анамихе миллатфурӯшои мо омадан қати хоҷаҳошон ғорат ғулом кардистанд. барои якта коғазчи намедонам гурезагӣ, барои якта паспорти намедонам урус, барои якта намедонам чиз, инамин тоҷика мефурӯшад. ҳама чи сабаб чист? сабаб чист? токае мо хеле мекунем. соҳибкор огоҳ бош, соҳибкор амал кун, соҳибкор пулода навис, ҳуҷум кун, ҳуҷуми партизанӣ кун. соҳибкор фаҳмидӣ? соҳибкор бояд ҳуҷуми партизанӣ кунад. соҳибкор бас кунад дигар ғулом будана, доля додана. ҳар кадоми соҳибкоре ки ҳамина гӯш мекунӣ, дига соҳибкорода ана ҳамин записа роӣ кун ки ҳаминаша тамошо кун. зинда бошен, саломат бошен. партизано ҳамеша дар қаттон буд, ҳамроҳтон ҳаст, дар фикри ҳамаи категорияи қишри ҷомеа ҳаст. чи мухолиф, чи мубориз, чи муҳоҷир, чи мансабдори оддӣ, мансабдори баландпоя, чи мутафаккири дин, чи мутафаккирои соҳаи илм, тамоми шумо кати мо ҳастед. ҳар як муаллим, тамоми ҳамин меда ҳама медарод, мардум медарод. мо қати мардуме. и армияи мардумии озодихоҳи тоҷикистон аст. амот ном дорад. танҳо ба мардум пачинатсия мекунад, ба касе пачинатсия намекунад. ҳам ҳаракати сиёсӣ, ҳам ҳарбӣ аст. ҳама категорияи специалистҳо дар дохил аст. ягон хе натарс, ягон тад, ягон вақт натарс. мо ай солҳои 2000-2006 тайёр шудагиам. ҳама чи ҳаст. просто мардумӣ. мо мардумда пачинатсия мекунем. мо ҳамон вақт ресурса медонистем ки медизанд. просто намегуфтем. мо хаб будем. хаб наметонистем гап зада. моро бояд мефаҳмед. ҳар кадоме ки ҳаст мекиштам. мо нав ҳараката уҷа сар кардагем ки ҳамада фаҳмондастем. бедор шавад, ресурса рав. моддаи 13. аввалаш моддаи 13, охираш моддаи 13. зиндагии хуб дар моддаи 13. ба дига чизе нест. моддаи 13 тамом. пулода нависен, тақсим кунем. чи истаравшандаи, чи намедонам хуҷандаи, чи намедонам тамоми минтақаи ноҳияҳои вилояти суғдаи, бадахшондаи, хатлондаи, ҳамун коррупсионере ки ҳамин роҳикарагӣ номаша навис, маҳаллада, ваҳдатда, ноҳияи тобеи марказда, душанбеда ҳастӣ, анамун коррупсионере ки мардума ғорат мекунад, навис номаша битеш. пул тоб хӯрад, пулода нависен. через пул иёра афишировать кунед. через пуле ки тоб мехӯрад, постоянно иёра шармандаву шармусори девонашон кунед. партизани тоҷик зинда бошад нависен. озоди твда бидро навис. аъзо шав бугӯ, партизан шав, озодӣ дар тус навис. тамом, дига чизе нест. саломат бошен, зинда бошен. ба диққаттон раҳмат. ҳамато ҳурмат мекунем, дӯст медорем.